диққат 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 таваҷҷӯҳ кунед ба як эълон. санаи 5 октябр ба муносибати рӯзи забони давлатӣ 12 октябр ва 19 октябр дар деҳаи чинори шаҳри Панҷаке бо ташаббуси Федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷаке ва аъзоёни он бозии бузкашӣ баргузор мегардад. ва санаи 27 октябри соли 2024 дар деҳаи косатароши ҷамоати деҳоти Косатарош бо сардории Даврон Паҳлавон бозии бузкашӣ баргузор хоҳад гардид. тамоми аспдорону аспбозон, паҳлавонону чобуксаворонро ба ин бозиҳо даъват мекунем. шуморо тӯҳфаҳои моливу пулӣ интизор аст. шумо дар мавсими соли 2024-2025 рӯйхати бозиҳои бузкашии шаҳри Панҷакенро метавонед аз канали мо дарёфт карда бошед. аъзо шавед, интизор шавед, марҳамат намоед.